подписчико салом алейкум. Ҳозир ман влог монтаж мекунам, мегӯм видеорам нест. Ай ҳар ҷои қайқай, ҳамин чанд рӯзе ки ҳамин проблемаҳои канал, бабу проблемаҳои AdSense пайдо шуд, бабу проблемаҳои дига пайдо шуд. Ман видео сёмка накардам ва ҳозир чизе ҳаст, ай чанд рӯзам хеле ҷамъ мекунем, мепартам тамошо кунем ва ай пага насиб нормальный влог мешава. ҳозир ман дина видео да шумо гуфте ки уҷа оромгоҳ ҳай ранги қабристон тофтаитона алафо қоқ шудагиам. мо ҳозир шланга онҷо пайваст кардам бурдум. 10 рӯз пас ма шуморо нишон метем чӣ хел уҷа сабзазор мешавад. хулоса намхали видеоро тамошо кунем. видеои хеле хубе ҳам нест, хеле чизе ки буд амуро партофтум. тамошобинон салому алейкум. ирӯз ман уборка кардистам, шкаф пукаф ҳай дафтарои фаромарза ҷамъ кардам. ирӯз рафт хонаи бибич рӯзномаро ёфтам. вале мумкин биге ки мурда будиам ка рӯзномаи гудакта намедидӣ. фаромарз ай баъди омадан ай ҳамои европа тамоман дига мактаби тоҷикистон нафурдаш, маҷбурӣ гиселш мекардем, ба зур сирш мекардем ки мактаб равам. ана мактаб хайки мактаби типични мактаби ноҳияи рӯдакӣ. то ҳозирам мактаби 59 ноҳияи рӯдакӣ буд. че сояги ана ҳозир соли нав мактаби 124 ноҳияи фирдавсӣ шуд. ҳамин минтақаи мо фирдавсӣ да дуромадар. ана баъд чӣ гуфтанем, дарс ки хушш намедод, тамоман рафтан хеле ягон хоҳиши мактаб рафтан надошт. базур роиш мекардем. ман медонистам ки тамоман намехонада, барои галочка мерафт меомад маҷбурӣ. барои ман рӯзнома хеле чизоша вообще нигоҳ ҳам намекардам, барои ки ман медонистам ки ӯ намехона тамоман. баъд чӣ гуфтанем, ман гуфтам хай бепӯшам ки рӯзномаша чӣ гапа. хоб холӣ, тамошобино, хоб холӣ. хайҷа бечора муаллима имзо карда гуфта падару модар имзо намекунад. 3 ай алгебра, 3 адабиёт, хай забони хориҷӣ 4 و 5, хай ҷисмониро ҳама 5 мегира. ана муаллима ана иҷа тамошобино имзои падару модар пайдо шуда. аҷоиб ки на падар хеле имзо дорад, на модар. ин имзо ай куҷо пайдо шуда номаълум. дальши бо имзои падару модар иваз шуда, бо иҷода тамоман дига хешда имзои падару модар. даш фармаз нафта ягон бор ки оча рӯзномаи мада имзо кумаша фақат меомад. иҷа бо тамоман имзои падару модар алишида, ҳар дафъа имзои падару модар алишида. иҷода бо сабаби беморӣ ҷавоб дода шуд, намедонам икай бемор шуда, ҷавоб пурсида. хай бо имзои падару модар ҳар намуд чизистай ҳар дафъа ин бармеояд ки худаш имзои падару модар шах мондан мегирифтай. иҷа маҷлиси падару модарон шуда, бемасъулияти падару модар дида шуд. дар маҷлиси синфии фарзандатон иштирок накардед. дар фарзанд моро нафтая ки мо маҷлис дорем, барои ки фарзанд дарс намерафтак. ман наметавонам мош таъриф кунем ки фарзанди ман бо аъло. ёр муҳаммадзода фармаз аз дарси биология гирехт ва дар натиҷа 2 гирифтае дарси биология гирехта. чӣ хеол ниҷоша кадоме айтанаш пир кадагия, кадомеро пул дода айтанаш пир кадагия имзои падару модар. хулосаи намихе январ барои ки ними рӯзномаша ким ки пир кадагия ҳусни хати фаромарз нестайда. ихе ҳусни хати фаромарз ана ин хеле хушрӯ ҳеҷ вақт набуд. хай тамом шуд мактабам. ана ин ҳусни хати фаромарза болош не. хулосаи нам хеле ба ин мактаб ба охир аст. дар тобистонам хеле авқоти чаккадор, зелиндор, беруван дар корай. ана нигоҳ кунем чанд форс пеш барои худ монаем. чакка дора, ҳеҷ чакка надора барои рамалия, ҳеҷ барои чои бентен. 3 тавақ оши
тупа. Подписчику нигоҳ кунед. Инем пилтара ман 1 сол нашуда харидам. Мумкин ки 10 моҳ шуда бошад. Не. Август 10 моҳ шудаге ки ман харидагим. Оз ман болои дар чӣ шудам барои миҷаш хеле. Ва гуфта бимтон ин аҳамият натеҷал кори нотамом дора барои ми заземленияш шудаге. Хулоса дами 10 моҳ ами 1 моҳ истифода набудам, уже напушаймон шудам ки чӯ ман ира харидам. Асосан барои духовкаш майдаи бадай листаш ҳамиш мада нафорид. Ва насиб боша ҳамин ҳафта ман плитаи нав хариданем. Мегум обязательно газдор боша, бо мегум бе газдор нагирам, қали бо вай сенсор негирам. Бо медоне ки Тоҷикистон свет мемра сенсор ай сарад мемона меҳмон биёба. Анаки нигоҳ кунед тамошобино. Инем ё тоза наштесиян, казан кадум, кинчи кадум тоза наштесиян нем точкаҳо. Аки хеле хирхиракш накадам. Ва нависекем чиқатинем чиркои анамиёш бравам. Нарафтесиян анамиёш. Ман ира хонаё чам мебарам мемонам, ҷада хай дар кор мешава. Ва ё доран газ. Ай ҳам плита ва ай ҳам газаш. Фирмаи Fiesta мада ба пиши махсул нашуд. Хайнам хеле ирӯзи ман фақат уборка қаси гаштестам. Усы ай поён саркардам ай хонаи фаромарз. Ох бача ҳамақа мусор баклашкои энергетика селичкав балоу батар. Ана кӯдакон бозӣ доранд. Боз кухни дарасидам. Кухнирам ай сар худам ба дили худам кардистам. Тамошобино шумом да холодильниктон хеле адели доруво доре. Мамоза чанд ҷоя донаи дори ёфтам амҷа хондумшон. Хом бекунем ки холодильникои моям хеле ҷо адели доруво полностью. Дина я наму тарбузи нав оварда будам. Нурем хафачи мазаи намешидани. Подписчику нигоҳ кунед. На бодринга бегаи чиндам. Ройкадай хоҳарам нигоҳ кунед. Свежи бодринге. Бо свежи бодринг дига да. Хоб мо доштем бодрингои бозорский бо мафтун бегай биёрам, гуфт мафтун ҳорик. Подписчику соат 2:22 шавад. Ман 4 дона помидори ки ай бусқан раҳо ёфта будан зинда мондан. Мера о сар додем. Атози инҷа кайга орава. На тарафи инҷа карда. Точ чӣ мера? Ҷош намерава оқахшуо. Шапак соат 2:30 қариб. Шараф бедорай, ма бедорум. Дига ҳама хоб бошта. Воне хемеди нинҷада як духтоне дига. Духтоне дига помидор зинда мондаги. Тамбо. Подписчику райҳонро бине. Вай не помидорои черри. Райҳоно не ки хусусия. Ана инорам як гала бромадан ин дарахто. Людам меган да ин шав чи залури. Хомшакон чизян. Нападат кадестян. Да шав чеда. ҳаво салқинай, насос хушрӯ кор мекунад. Рӯзона гармай, дарав насос ҷӯш мешава, мепартоя. Ман хешавхе махмам ки дер хомирам. Ба мешавда. Хушунтия агарами. Овора сармития. Хушунатия ҳичи. Бирин чанд калма дай о. No, дай
رسیده. салом алейкум дӯстони азиз. ана саҳар қати мо дилафрӯз қати таксир дорем. саҳари мо соати 12. дилафрӯз мега биё бурем пиёда. ма мегум ки пиёда мерем ях мекунем, ба ҷои бигум ки гармира мемурем. соати 12 вообще такси неста. тамошобинон салом алейкум. 23 вирус день рождения дорем шумо. Ага, дерезини бачама ефта торт пази. Не, барои худмона хай мекунем, барои уна не, барои худмона я торт мепазим. Орча барои худмона не, барои бачата мепазим. Бугу тамом. Не, барои худмона просто я торт мепазим. пухтак ба. Не, ой саҳар куҷои рафт омадам. ана чи тамошобинон мо инҷа чи омадам. салон омадам идикас тикток кадист, я нигоҳ кунед. залула иштай пучи бош. نه شما ویدیوی از کنتا را تماشا میکنه یه دقیقه مدیول تیاری امرا بگو این همین فعلاشون قنا میفورم یا چی را حلال نمیکنم. من اینجا رو پرش هم obچک کنم تماشا بینا به حد گرم که اینجا با پتالوکش تنکای که تمام ادرینالین و بخاری Adrenalin. Dress kartos. Tavba yapsam. تو ما میستش مورد سرنگ دیونوی باشه تو اینا نمیزن اما بدون که چه بوده کنی خیلی ممنونه بیا خبره ماش درو مرا قوس نمیکنیم همه اکران ده هموش یا چی اقون چی دیگه چی کنه خیلی هم زد لخت کشه چیکار کنم آخه همین خیر نخلی بینیم نه حمیده همی باید او خوبه اگون ترین هیچ کنه کده یمی ترین کوی هم پرابلمه تماشا بینا پاپویت نیافتن و چی مرا بینه سدونا بلگرز که یاد چی گرفتم تمام من اینجا را بینیم رفت بگی من اینجا همی شاخو را نازدیم بگی نه شانسی رو چی؟ قیمه 488 سن وای داد ایش 488 سن ایش 169 سن 488 یا 169 چند تا گیرم 4 تا نبسه هم تخرد بخری هم 4 تا بگی چه میپذیره برای سب چگی میبی اسمانی میخری را نمیپذیر اسمانی میخری غوزت کل خوزباتی بس همانیش بس هم فتشکو боржо میده شما چانس میده ما 16 و 90 بود 100 روبلم زیاد
1580 чидай 90 цент. Боржоми зурая қимат ай қимат. Дар магазини мо 16 сомон боржоми. Динаму шоколади 10 пайдошта 14.20 иш 13.30. Неки мага мехоҳам ки на орех дошта боша, ҳечи надошта боша. Иш орех дора, уш миндал. Покупкаи ма 4 чиз. тамошобинам, ман ҳамқадр зефира нағз мебинам. Ман ай майда ким зефира нағз медидам. Мешава гуфта ки ман ба сери зефир нахӯрдам. Агар мо ятайм барем, ятайм мегирем 6 та дорада максимум. Анаоз май наира дидам. Дони зефирони. Бой хеле зефирош интересни тофтак ма. Ҳамаги ман 100 сом дорам дар кошелокам. 14. аромат абрикоса, дыня, клубника, киви да анамира мегирам. Дига ҳечи намехарам. ин чизои манижа дар коробкаи ман монда. ҳалое ки ман ҳоли ирӯзуқа пул надорам. ҳама 100 сом доштам. Сариярам оли 100 сом гирифтам. ай қурбон то омадам парид ба ашана 100 сомаш монд. Tamam kesin.